дар ярмарка истеҳсол кунандагони маҳсулот ва корхонаҳо муассисаҳои коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, намояндагони коргоҳҳои азими соҳаи мухталифи саноатӣ, ширкатҳои бонкҳо, сохтмон, нақлиёт, доираҳои соҳибкории Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон, дигар мамолики хориҷӣ, намояндагони созмонҳои байналхалқӣ ширкат варзиданд. Дар ярмарка аз ҷумла ширкати истеҳсолкунандаи маҳсулоти гӯшти, ҷамъияти дорои маҳсулаш маҳдуди азизӣ, ҷамъияти саҳомии Норд Азия металл маҳсулот ва маводи хешро ба намоиш гузоштанд. иштирокдорони ярмарка ба маҳсулоти ин ширкатҳо мароқи бештар зоҳир намуданд. Ҳамчунин тибқи барномаи Созмони миллии муттаҳид лоиҳаи бунёди субот ба тағйирёбии иқлим дар соҳаҳои кишоварзию обёрии деҳоти Тоҷикистон, занбӯрпарварони ноҳияи Мастчои кӯҳӣ маҳсулоти худро пешкаши сокинону меҳмононии вилоят намуданд. гуфта шуд, ки лоиҳаи мазкур барои бунёду аз нав барқароркунии занбӯрпарварӣ дар Тоҷикистон равона гардидааст. дар 6 деҳаи кӯҳистони Мастчо ва деҳаи дарғи ноҳияи Айнӣ гурӯҳи занҳои занбӯрпарвар ташкил карданд. Иқлими кӯҳистони Мастчо бисёр барои занбӯрпарварӣ мусоид мебошад, чунки гулу гиёҳҳои кӯҳӣ ва шифобахш хеле зиёд дорад. Занбӯрпарварӣ як соҳаи камхарҷу сердаромад мебошад. Дар ҳақиқатан ҳамин хел ҳам ҳаст. Занҳои мо ки бекор буданд, соҳиби ҷои кори иловагӣ шуданд. Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҷумҳурии Тоҷикистон, корхонаи воҳид давлатии марказии иттилоотии хизматрасониҳои сайёҳӣ, ҷамъияти дорои маслаш маҳдуди Артуч, пойгоҳи кӯҳнавардиву сайёҳӣ ба шумор рафта хизматрасонии ташкили сайёҳатҳои фарҳангию кӯҳнавардиро доир менамояд. ҳамзамон дар ярмарка зиёда аз 20 намуди маҳсули дастони ҳунармандон ба маъризи тамошо гузошта шуд. Аз ҷумла чӯбкорӣ, пойафзолдӯзӣ, кортсозӣ, сангтарошӣ, заргарӣ, адрасбофӣ, асбоби мусиқинавозӣ ки ҳама офаридаҳои ҳунармандон аст, дар ярмарка гӯшаи хосии худро дошт. сехи кулолгарӣ ташкил керак мо. Инҷо ҳозир мана хоҷанди шогирдҳои ёд бисодем. мо ин хел экспо выставкаҳо мо бисёр иштирок кераги мо ҳамкориҳое касодем. Бозам ин мои корамои надидаги одаморо нишон досем, дисодиян, мастер-классҳое нишон досем. мо ҳамин ҳамкориҳо ёфта бозам корамое ривоҷ мекардем. Выставкаи асосии мақсадаш мо ҳамин. баробари ин ҷамъияти саҳомии кушодии намаки ашт, ҷамъияти дорои маҳсулаш маҳдуди хубҷам инвест маҳсулоти худро муаррифӣ намуданд. Коргоҳи мазкур бо истеҳсоли маводи рӯзгор аз қабили равғану орд машғул мебошад. ҷамъияти дорои маҳсулаш маҳдуди чӯҷии байзо низ маҳсулоти худро ки зиёда аз 15 намуди гӯшти парранда мебошад ва парҳезӣ ба ҳисоб меравад, дар ярмарка ширкат варзид. баробари дигар ширкатҳо ҷамъияти дорои маҳсулаш маҳдуди ҷаҳида низ ки асосан бо истеҳсоли шири буз ва омода намудани панир машғул аст, таваҷҷӯҳи иштирокдоронро ба худ ҷалб намуд. мақсади мо шир ва маҳсулоти шир бо сифат бурорем ки барои фоидаи мардум, барои саломатии мардум. мо якчанд кас ҳамкор дорем. ҳам якҷой ёд гирифтем технологии нав, сифати нав. ҳама вақт ҳаракат дорем ки ин маҳсулот барои кӯдакҳо бисёр хуб аст. касе ки мехоҳад кӯдакаш зенаш тез бошад, наз авҷ гирад, спортсменҳо, одами калонсолҳо, ин шири буз бисёр фоида дорад. бисёр компанияҳо омаданд, магазинҳо бисёр омаданд. худоҳад оянда дар ҳар як район дастрас карда тонем. дар радифи корхонаҳои саноатии кишоварзон низ дастранҷи худро дар ярмарка пешниҳодӣ тамошобинону меҳмонон намуданд. ҷоизи қайд аст, ки маҳсулоти истеҳсолшудаи кишоварзони вилоят аз ҷиҳати экологӣ тоза буда, диққати на танҳо сокинон, балки меҳмонони бурунмарзиро ба худ ҷалб кард. анвои гуногуни меваҷоту сабзавот дар ин рӯз ба намоиш гузошта шуда буд. кишоварзони вилоят дар рӯёндани маҳсулоти полезию, ғалладонагӣ ва ғайра таҷрибаи бои касбӣ дошта, маҳсулоташон дар бозорҳои ҷаҳонӣ рақобатпазир мебошад. кишоварзони вилоят барои содирот кардан мана ба монанди полезиҳо, сабзавотиҳо, мевагиҳо, аз ҷумла меваи хушк, зардолу, ангур ва дигар он маҳсулотҳое ки имрӯз баровар шуданд ба талаботҳои байналмилалӣ оиди парвариш, нигоҳубин мо кор карда истодаем ва имрӯз мана агар гӯем агар ҳамчун содироти чиза мо агар гӯем агар имрӯз мана аввалинаш пиёз мешад. зиёда аз 80 000 тонна аз вилояти Суғд имрӯз мо пиёз содирот кардем. аз ҷумла мевагиҳо наздик меваи тар 7000 тонна, 25000 тонна меваи хушк содирот карда шуданд. имрӯз мана ангур наздик 2200 тонна содирот карда шуд ва ҷумҳуриҳои мана
Федератсияи Русия, Қазақстон, Қырғызстон, дар Европа имрӯз мана соҳибкорон ки бо бевосита барои ҳамин содирот кардани ҳам меваи хушк, ҳам меваи тар корбарӣ бо хоҷгоҳи деҳқони фермерӣ корбарӣ карда истоданд. Имрӯз агар нои аштагоем соҳибкорошон дар мисоли зардолу, гелос, олисиё то ҳатто ба ҷумҳурии халқии Чин содирот карда шуда истодааст. дар ярмарка намуди гуногуни хӯрокворӣ аз ҷумла маҳсулоти нонӣ, асал, қаннодӣ, хушкмева, консервагӣ намоишгоҳро зеб дод. баробари соҳибкорони ватанӣ соҳибкорон аз дигар давлатҳо низ дар он ширкат варзиданд. меҳмонони намоишгоҳ аз Федератсияи Русия истеҳсоли коргоҳҳои саноатиашонро маърифӣ намуда изҳор доштанд ки ин чорабинӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён дошта имконияти васеи ҳамкориро бароҳ монд. зеро дар он соҳибкорон ба мувофиқа расиданд. зимни баргузории ярмарка як қатор шартномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. Главная задача была у нас найти на этой выставке, на ярмарке, на форуме партнеров, с которыми мы уже вели переговоры месяц назад. И сегодня мы подошли к тому, что уже подписываем соглашение о сотрудничестве. И сегодня мы подписали несколько соглашений, которые дают возможность не просто сотрудничать, а совместно производить, совместно сбывать. При поддержке Российского экспортного центра и системы торгово-промышленной палаты России и Таджикистана мы создаем условия для развития бизнеса. А бизнесу самое главное, что нужно сделать? Встречаться вместе, говорить, находить общие темы. И мы очень благодарны именно и губернатору Суғд-2021 области, в целом правительству Таджикистана, которое создает условия для того, чтобы российские и таджикистанские бизнесмены вместе собирались, говорили о своих проблемах, находили друг друга в вопросах совместного производства, бизнеса, ну и, конечно, взаимной кооперации. дар навбати худ соҳибкорони ҷумҳурӣ ба мо дӯсту бародари Ӯзбекистон зикр карданд ки дар ҳақиқат вилояти Суғд водии имкониятҳо буда имконияти ҳамкориҳои дуҷонибаро тақвият бахшид. Bugungi yarmarka nihoyatda yaxshi. ярмарки имрӯза ниҳоят дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён дорад. бо чанд нафар шарикон ҳамкориро ба роҳ мондем. бо истифода аз шароити мусоид соҳибкорон дар рушду пешрафти ҳамкориҳо таъсиси корхонаҳои муштарак созишномаҳо ба имзо расониданд ки ин ба манфиати ҳарду ҷониб мебошад. мақсади мо тақвият бахшидани ҳамкориҳои судманди дуҷониба барои тараққӣ додани минтақа, густариши муносибати ду давлати ба ҳам дӯсту бародар мебошад. баргузори чунин тадбирҳо ба манфиати кор буда соҳибкорон метавонанд на танҳо маҳсулоти худро муаррифӣ, балки табодили таҷрибаҳои пешқадам намоянд. рӯи кор овардани чунин тадбирҳои судманд на танҳо барои пешрафти иқтисодиёти кишвар, балки роҳ ёфтан ба бозори ҷаҳонӣ, ҷалби сармояи хориҷӣ мусоидат менамояд.